салом бачаҳои азиз, шумо барномаи таҷрибаро аз телевизиони Баҳористон тамошо мекунед ва имрӯз ман беназир омодаам ба шумо як таҷрибаро нишон бидиҳам. бачаҳои азиз, дар ҳар як барнома ман кӯшиш мекунам ки ба шумо таҷрибаҳои нав ба навро нишон бидиҳам, то ки шумо таҷрибаҳои навро ва ҳам физикӣ, ҳам химиявиро ёд бигиред. аммо таҷрибаҳои физикӣ ки осонтар ҳастанд ва бо маводи дастрас анҷом мешаванд, мо бисёртар ба шумо таҷрибаҳои физикиро нишон медиҳем ва ҳам таҷрибаҳои физикиро ҳар яке шумо метавонед дар хонаҳоятон мустақилона иҷро кунед. ва имрӯз низ як таҷрибаи физикиро ман ба шумо нишон медиҳам, ки фақат бо ду мавод анҷом мешавад. ин ҳам ҳаст мандарин ва пуфак. акнун биёед бисёр мунтазир намешавем ва таҷрибаро шурӯъ мекунем. дар аввал мо пуфакро бо ҳаво пур мекунем. пуфакро мегирем. бачаҳои азиз, шумо метавонед аз ҳама гуна ранги пуфак истифода баред. акнун пуфакро бо ҳаво пур мекунем. бачаҳои азиз, эҳтиёткор бошед, зеро пуфак метавонад кафад. барои пуфаки ман ана ҳамин қадараш кифоя аст, зеро ман пуфаки хурдро интихоб кардам. шумо метавонед аз пуфакҳои калонтар низ истифода баред. бачаҳои азиз, акнун биёед фикр мекунем, мо бо чӣ метавонем пуфакро кафонем. якум, мо метавонем пуфакро бо як сӯзан кафонем ва ҳатто вақте ки мо бо даст сахт зер кунем, метавонем пуфакро кафонем. аммо бачаҳои азиз, шумо фикр карда будед ки мо ҳатто бо афлесун низ метавонем пуфакро кафонем. чӣ тавр? ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам. дар аввал мо пуфакро мебандем, то ки ҳавои дохили он ба берун набарояд. пуфакро маҳкам кардем. мо пуфакро маҳкам кардем. акнун мо афлесунро мегирем ва аз пӯсташ ҷудо мекунем. бачаҳои азиз, дар ин таҷриба фақат барои мо пӯсти афлесун лозим аст, на дохилаш. каме пӯсти онро мегирем. ана ҳамин қадараш барои мо кифоя аст. пуфакро мегирем. бачаҳои азиз, шумо чӣ фикр мекунед? вақте ки мо ана ҳамин пораи афлесунро ба пуфак наздик мекунем, пуфак мекафад ё не? биёед месанҷем. ана бубинед бачаҳо, пуфак танҳо аз як пораи хурди афлесун кафид. биёед як бор дигар ин таҷрибаро анҷом медиҳем ва боз хубтар ин таҷрибаро мефаҳмем. пуфакро бо ҳаво пур мекунем. ана ҳамин қадараш кифоя аст. боз пуфакро маҳкам мекунем. ана мо пуфакро маҳкам кардем. акнун биёед як бор дигар месанҷем, ки дар ҳақиқат як пуфак метавонад бо як пӯсти хурдакаки ана ҳамин мандарин бикафад. таваҷҷӯҳ кунед. бори дигар. ана бубинед бачаҳо, пуфак боз аз пӯсти мандарин кафид. ана дидед бачаҳо, пуфак аз пӯсти мандарин кафид. чӣ хеле ки гуфтем, мо пуфакро метавонем бо сӯзанак ҳатто бо дасти худ кафонем. аммо дар ин таҷриба мо боз фаҳмидем, ки пуфак метавонад бо пӯсти афлесун низ бикафад. ҳатто мо пӯсти афлесунро ба пуфак наздик накардем.
بیایید اکنون سبب این تجربه را میفهمیم که برای چی پفک از پوست افلسون میکفد. با دقت باشید. تمامی میوه‌های سیتروسی دارای روغن‌های افیری لیمونین میباشند. در ترکیب روغن‌های افیری لیمونین گیدراکسیدهای زیاد موجودند و هنگامی که گیدراکسید بر رزین تاثیر میکند، ساخت داخلی رزین خراب میشود و برای همین پفک میکفد. از سبب این تجربه ما فهمیدیم که این تجربه را میتوانیم ما نه فقط با افلسون انجام بدهیم، بلکه با تمامی میوه‌های سیتروسی میتوانیم پفک را کفانیم. خیر، خوش باشید تا تجربه های نو و جالب.